Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо хеле ки шумо дида истодед, магазини автоаксессуари канали Автолайф кушода шидагиай бародаро. Тамоми молҳои ороиширо ай мошинро дорем. Чехолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинда бигем ҳастай, лампочкаҳои ксенон, дигар чизое ки мошинро яъне базеб мекунанд ҳастай. Ҳатто доставка барои подписчикои канал 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед доставка кунед ва доставка барои шуморо бепулай. Хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Боз як магазин хушус съёмка мекунем, метавонед чехолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Ҳамватанони азиз, шумо мехоҳед граница гузаред, аммо намедонед ки аз кадом ширкат истифода баред. Мо ба шумо ширкати Сабрро тавсия медиҳем, ки ширкат ширкати нав аст, мошинҳошон мошинҳои замонавиай ва шуморо бе ягон мушкилӣ бурда мебиёранд ва барои дуруст намудани ҳуҷҷатҳоятон кӯмак мерасонанд. Номерҳо дар рӯи экран мешавад, занг бизанед, аз номи канали Автотиҷе сухан кунед, 500 рубл ба шумо тахфиф пешниҳод мекунанд. Марҳамат бародарон, Нива солш 2018 тамошо кунед, состояни беҳтаринаш. Хоб, якчанд бародаро бисёр хоҳиш карда будам, яъне барои шумо тонировка кардаги, тонировкаш нав кардем, мега як сол тонировкаш. Марҳамат аз салон шак тамошо кунед. Тадарон электропакет. Состояниш дизела, як ҳафта бензин. Чорта баллон нав, передок. Нархш 110 000 сомонӣ мега, муомила дора бу, номра кара мемонам. Занг бизанед, бо барои шумо бештар маълумот метавад. 907 21 21 08. Opel Astra G бародаро, солш 2006, объем 1.6 литр импорт, бензини холия. 4 баллони нав, свеча хайхтон дидестен, кондиционер ях. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Кондиционер кор мекунад. Амира, чанд рӯз омад расид? Ҳашт рӯз омадӣ, яки омадӣ аст? Ямода. Ира киҷо овардан? Чӣ овардан? Чӣ медонам, тарафи Дубай. Европа. Тарафи Европа, тарафи Европа овардан. Ё ҳам бисёр вақт Латвия кардан, ин 28 ин омад. Як моҳ 8 рӯзда. 170 пробега бува шуд. 170 ҳазор? 170. Масалан гаштагӣ нест ада олифо. 170 ҳазор. Як як миллионш ко хӯрд. 172. Канали чия братан? Автолайф. Мале гап. Не, чӣ ба? Чанд? 176. 176 ҳазор пробег. 176 ҳазор. Як мотор шумо бинед. Хеле ягон нарх навай ягон чи накунам бозор ягон чи. То 56 кардам, тамом. То 56 та кардамеш? То 56 تا. دین اومده. تو 56 تا. شما چند گفتین؟ 65 معامله دارد. 65,000 مو معامله دارد. نمره تلفن آقای تاوی مونه؟ 903 10 74 71 زنگ میزنید تاوی برای شما را بیشتر معلومات میده. با معامله دوره وریانت های الشی هست و فقط سون. خیلی بو میگم اصلیت هست. مرسدس 83 сол объемш 2 мотори сечка задагия тамошо мекунем чара чандум сол? Салон шумо бинед. Сиденьёш обогреватель, лифт. Сиденьёш обогрев, лифт дора. Мақсад мошинча тайёр кардагиай да ҳамин. Рӯи гаштан фақат. Тонировка дора бу. Хоб. Задний камера. Объемш ди сечка задагиай. Коробка механик, электропакет, задний камера, кожный салон. Панҷо тафта сина таға бо муомила дора? Дора, чара не. Хоб, номро чанд? Номро 985 46 46 46. Некси Корея бародаро 96 сол объемш 1.6. Хоб як тамошо мекунем. Хоб тонировка дора. Электропакет, коробка автомат, чёрный салон, чехол, ҳама чӣ дора. Ланҷерош, чашкош ҳамаш навай мега. Мақсад мошинча ҳарорати хуб қарор дора. Тонировкаш чанд ха дига ака? Хоб, то 5 то мая тонировка дора. Хоб, чанд та гуфтеси акайра? Сита бо муомила дора. 30,000 мега бо муомила дора. Номро чанда? 907 09 00 70. Занг бизанед накада бо муомила дора. Ай ҳуш ки. На кафидак шо лахош. Газ дора, бензин. Газ, бензин. Сона чашкош. Заводит кард кор кардаса. Чор баллон нав дорам. Занг бизанед нака хати муомила кунем.